ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ситораи UFC дар вазни 61 кг Шон Омели оиди баромади худ дар муҳориба зидди чемпиони пешинаи UFC Пётр Ян фикрҳояшро баён кард. ма доимо дар якум раунд хатарнокам, аммо дар сеюм раунд ҳам ма хатарнок мемонам. ма барои Пётр Янро ба хоб рӯӣ кардан хеле наздик будам. ма ба сари ӯ бо зону зарба задам ва пешонии ӯро чок кардам. баъд ма боз якчанд зарбаи дигар зада, боз бо зону ба сари ӯ зарба задам, вақте ки ӯ дар назди сетка буд. агар ки ин зарбаи ма ба сари ӯ мерасид, пас ӯро аз UFC меронданд. бале, ма шунидам ки ӯ аз UFC рафтан мехоҳад ва ҳамон зарбаи ма метавонист ки ӯро ба Bellator ё ин ки One Championship равон кунад, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки Шон Омели дар муҳорибаи хеле наздик зидди Пётр Ян бо қарори доваро дар турнири UFC 280 ғалаба ба даст овард. ана Пётр Ян боша бори дуюм аст ки дар муҳорибаҳои наздик бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода истодааст ва овозаҳо баромаданд ки Пётр Ян метавонад ки UFC-ро тарк кунад. ҳозирашда ин чиз танҳо овозаҳо аст ва ягон гуна тасдиқ шудагӣ нест. менеҷери тоҷик аз ширкати Dominance MMA Фирдавс Ҳалим ки бо Али Абдулазиз ҳамкорӣ мекунад, шаби гузашта ана ҳамин аксро бо ҳамроҳии Лоиқ Раҷабов ва Хуршед Қаҳоров гузошта чунин суханҳо навишт. ин ду ҷавон ояндаи хеле дурахшон доранд. корҳои хуб бо шахсони хуб рух медиҳад. ҳамеша хэштег Тоҷикистон навиштааст Фирдавс. ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳам Лоиқ ва ҳам Хуршед ояндаи дурахшон доранд. ақиди Фирдавс боша ба ин бародарони тоҷики худ кӯмак мекунад ки бо шароитҳои хуб дар ташкилотҳои калон ва машҳур баромад кунанд. аммо боша ба ҳамаи онҳо барор ва муваффақият хоҳонем. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский боварӣ дорад ки барои исламро ҳайрон кардан ба ӯ танҳо 10 сония вақт дар кор аст. ма бесаброна интизорам ки чеҳраи Махачевро бинам, вақте ки ӯ мефаҳмад ки ҳамаи корҳоро идора карда наметавонад, корҳое ки ӯ одат кардааст ва гӯштинги ӯ кор намекунад. ма ин чизро дидан мехоҳам. ба ман маъқул аст ба чашмони рақибони худ назар кунам, вақте ки дар рӯбарӯи онҳо меистам. ҳамаи рақибони ман маро хурдакак мешумориданд ва фикр мекарданд ки маро ба осонӣ мезананд. ба ман 10 сония вақт диҳед ва шумо чеҳраи ҳайроншудаи Махачевро мебинед. ма бесаброна ин чизро интизорам, гуфтааст Волкановский. бояд гуфт ки ташкилоти UFC нақша доранд ки муҳорибаи Волкановский ва Махачевро моҳи феврали соли оянда дар Австралия ташкил кунанд. ҳозирашда ин чиз расман эълон шудагӣ нест, аммо UFC чунин нақша доранд. ана худи Махачев боша шаби гузашта ба хейтерҳои худ ҷавоб дода навишт. фикрҳои хейтерҳо то муҳориба. ислам сазовор нест. ӯ бо ягон ҷангвари топ ҷангидагӣ нест. ин сатҳи ӯ нест. ӯро нафасгир мекунанд, ба нокаут равон мекунанд. баъди муҳориба хейтерҳоро ёфта натавониста истодам. бешумо зиндагии ма вазнин аст. хейтерҳои нав дар кор аст, навиштааст Махачев. бале дӯстон, пеш аз муҳориба бисёри одамон, махсусан номусалмонон ва бисёр шаҳрвандони Русия чунин суханҳо мегуфтанд. аммо қариб ҳамаи мухлисони мусалмон исламро дастгирӣ мекарданд ва ба ғалабаи ӯ боварӣ доштанд. хотиррасон мекунем ки пеш аз муҳориба зидди ислам, Чарлз Оливера 11 ғалабаи пайдарҳам дошт. ногуфта намонад ки шаби гузашта Чарлз Оливера дар саҳифаи иҷтимоии худ як эълони хеле калон кард. ба боварӣ ва вафодорӣ ма боз чемпиони UFC дар вазни сабук мешавам, навиштааст Оливера. дӯстон, Оливера инсони хуб ва ҷангвари хеле дурахшон аст ва ӯ ҳоло ҳам ҷангвари хеле хатарнок аст. ба фикри шумо ӯ боз чемпион шуда метавонад ё ин ки бо ҳамин тамом
метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен.